салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ба ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоролики имрӯза вақти дӯстон худтон хит кардем ки дар кадом темаи видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи чизҳои аҷоибе аст ки дар камера афтодан. Намедонам инҳоро ҷин гӯем ё ин ки ягон чизи дигар. Хубтараш дӯстон худатон видеоролика тамошо кунед ва баъд фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария оиди видео нависед. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. бародаро, ҳама каса видеоролика то охиша тамошо мекунем ва кӯшиш мекунем ки натарсем. мо бошад видеоролика аз ин навор сар мекунем. чиқадр ки дастем дӯстон, дар ин навор як чизи хелоам аҷоиб ба мисли одам аст дар болои дарахт, лекин қанат дорад ва мепарад. дӯстон, ман дар ин бора ягон маълумот ҷамъ карда натавонистам. барои ҳамин шумо агар донед, фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария нависед, барои он ки ин барои мо зарур аст. ин кӯдакҳо дар камера худашонро нишон дода бозӣ карда ва механдиданд, аммо то он лаҳзае механдиданд ки ин кор рух надода буд. So, first question. Who makes a better avatar in a video game? A boy or a girl? A girl, because they can squirt biohazard moves. I beg to differ. I would have to say guys, because you can take the shirts off and then reveal their hot six packs. Okay, time for the next question. Who's the worst driver, a boy or a girl? A girl, because they just... Oh my god, Mom? дар ин видео бошад дӯстон, чиқадр ки мо даст додем, аз назди камера як чиз ба мисли одам хелоам зуд мегузарад. агар мо инро ба диққат нигоҳ кунем дӯстон, ин ба мисли обратни аст, яъне ин ки ним одам ва ним гург. аммо дар зери ин видео навишта шудааст ки ин видео 100% монтаж аст. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? фикру ақидаҳои шумо дар ин бора чӣ аст? ин видеоролик бошад дӯстон, хелоам аҷоиб аст, барои ҳамин худатон тамошо кунед. вақте ки ин ду кайласка худашон меҷунбанд, ин шахсҳо мегӯянд ки бояд рафта бинем ки дар он ҷо чӣ гап аст. лекин баъд аз якчанд вақт инҳо фаҳмиданд ки дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ аст ва барои ҳамин ҳам аз ин ҷо зуд гурехтанд. дӯстон, агар шумо дар ҷои инҳо мебудед, чӣ кор мекардед? ин видеоро бошад дӯстон, як шахс дар YouTube худаш ба навор гирифта ва мондааст. ин шахс худаш мегӯяд ки гӯё ки дар хонаи ӯ ба ғайр аз худаш боз чизи дигаре ҳам зиндагӣ мекардааст. Hola. Mostrate. яке аз блогерони ҷавон дар даруни туннел бо камераи худаш мегашт ва мехост ки дар он ҷо ягон чизи ғайриоддиро ба навор гирад, аммо чизе ки он дид ӯро маҷбур кард ки аз он ҷо гурезад. ва ҳоло шумо мефаҳмед ки ин барои чӣ гурехт. ин видео бошад дӯстон, хелоам аҷоиб ва тарснок аст. чиқадр ки мо даст додем дӯстон, камерае ки дар хона барои назорат кардан монда буд, дар ин камера як чизи хелоам аҷоиб афтидааст ва маълум аст ки ин чиз аз зона 51 омадааст, барои он ки ин хона дар наздики зона 51 буд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба кам ҳатман подписатсия карда занг-ва-чаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.